дар ин маҳаллаи ноҳияи Рӯдакӣ сокинон дар як шабонарӯз ҳамагӣ бо 7 ё 8 соат қувваи барқ таъминанд. Бо фарорасии фасли сармо ва дар шароити бебарқӣ онҳо рӯзгори худро бо душворӣ пеш мебаранд. дар ин хонавода беш аз 20 нафар зиндагӣ мекунанд. 10 рӯзи охир онҳо маҷбуранд хӯрок ва чойро дар оташдон омода кунанд. Хакаму қувваи барқ мо истифода набарем. 5-6 геса кардай, аяр бурой ки кардигай. Плинак барқ метем. Ай ҳичи кам чи нестем. Додесем омда бо мегиранд. Наметен метем. Ҳамаро метем. Неки битян қувваи барқа. Ай худмонай ина роғун дар тифугмон. Геси нолак дар тифугмон. Надорем барқ. Чӣ кор кунем? маҳаллаи Ҷалолиддини Румӣ ҳудуди 200 хонавода дорад ва ҳамаи онҳо дар ҳамин аҳвол ба сар мебаранд. ҳарчанд ин деҳа ҳамагӣ дар 5 километри пойтахт ҷойгир аст. ҳоло ба ҷуз аз Душанбе ва маркази вилоятҳо тақрибан дар ҳама манотиқ ба гуфтаи сокинон интиқоли барқ бо маҳдудият сурат мегирад. вале масъулини ширкати барқи тоҷик лимитро рад карда қатъи барқро бо корҳои таъмир рабт медиҳанд. ба гуфтаи сокинон набудани барқ зиндагии онҳоро мушкил кардааст. ина бачаҳо ай мактаб биёянд шаб даст кардан дар кор торикӣ куҷо равем ки да арздод кунем мисол гапи моро ки гӯш мегирад. ма гӯдаки майда дорем на 1.8 дагора чӣ кунем кӯмирам 3000 да хардем мераса намераса якто ду пешда хона пешкал он мекунем чумак. барои сокинони дигари ин маҳалла набуди барқ на танҳо мушкили пухтупаз ва гармиву равшанӣ балки бехатарии фарзандони онҳо аст. мисол свет боша дар хонаам авқот карда хонарам гарм мекунем. мисол духовка гиро мекунем авқот мекунем дар хона хонаам гармак. мисол гӯдако телевизор тамошо дар хонаи гармак вақти шуда дарсшон тайёр мекунанд вақти шабо хоб мераванд вақти шабо хеста мактаб мераванд бечора авқот сед намекунанд рӯзона ки свет неста дар кӯча мегарданд шабона меён авқот нахӯрда хобшон мебарад бо саат свет омад соати 5 мехезонем ваёя мехезонем дарсашон мекунанд чалапала ба мехезам бо мактаб мераванд. рӯзҳои охир бо сард шудани ҳаво дар тоҷикистон мавзӯи қатъи барқ низ доғ мешавад. ба ҷуз аз пойтахт тақрибан дар тамоми гӯшаҳои рӯстонишини кишвар шикоятҳо дар бораи камбуди барқ ҷой дорад.